салом ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. мегум ҳамин шаб дастаи Валенсия бо дастаи баскетболи Реал бозӣ дошт ё дастаи футболи Реал. Инро ман аз рӯи ҳисоби бозӣ мегӯям. Гуфти як ҳамкори ман Валенсия ягон гол назада Реалро бурид. голи аввали Валенсия тавассути пеналти буд. голи дуюмро Варан худаш зад. ду голи дигарро низ ҳарифон тавассути пеналти заданд. ин ҳафтаро дар футбол ҳафтаи пеналти унвон карданд дар кор. хулас Зидан баъди мағлубият дар нишасти матбуотӣ ба журналистон гуфт ки баъди голи аввал мо мисле ки таваққуф кардем. ман худро сафед намекунам, чун ҳамаш аз ҷониби ман сар зад. баъди якум гол мо пароканда шудем. ман фикр намекунам ки Валенсия аз рӯи тактика аз мо бартарӣ дошт. инҷо гунаҳгор ман ҳастам, чун мехостам роҳи дигари ғолибиятро истифода барам, гуфтааст Зинедин Зидан. ба гуфти Зидан Валенсия аз Реал бартарӣ надошт. майлаш, лекин ин 4 гол аз ҳаво намеояд охир. хабари бад барои мухлисони дастаи Барселона. Ансу Фати, футболбози ҷавони дастаи каталонӣ, дар дирӯза вохӯрӣ бо дастаи Реал Бетис дар даври нуҳуми чемпионати Испания осеб бардошт ва гумон меравад ки 4 моҳи охир Мессиро кӯмак карда наметавонад. ин дар ҳолест ки Ансу Фати дар як бархурд аз зонуи чапаш осеб бардошт ва муроҷиати ӯ ба табибон барояш ягон ҷавоби хурсандиовар надод. табибон бар он назаранд ки барқароршавии осеби мазкур то 4 моҳро дар бар мегирад. вале мо агар бигӯем ки хеле зуд инро бартараф созем, пас моро мебояд 2 моҳ хуб ва беиштибоҳ ҳам аз ҷониби мо ва ҳам аз ҷониби Ансу Фати табобатро баромонем. аммо ин кафолати пурра надорад. аз ин рӯ таваккал кардан дар кор нест. мегӯянд ки дар ноомади кор отала дандон шиканад. дар чунин вазъияти баъди даста ба қавли рӯзҳо проста болои сухта намакоб рехт. Дженнаро Гаттузо, сармураббии дастаи Наполи, ки қаблан дар майдон аз футбол дида ба ҷангу хархаша сару кор мегирифт, дар замони сармураббигиш низ бо ҳамон методи маъмулияш кор пеш мебарад. дар дирӯза вохӯрӣ бо Болония ду бозигари беҳтарин Марио Руи ва Фаузи Гулам дар ҳайат ҷой нагирифтанд ва болои ин онҳо дар майдон иштирок доштанду дар ҳавои хело сард аз минбари майдон бозиро тамошо мекарданд ки барои ҳамагон ин чиз нофаҳмо буд. вақте дар ҳаят ҷой надоданд, пас бозингарон бояд ба бозӣ нараванд. аммо чаро Гаттузо онҳоро бо худ бурд? Гаттузо чунин ҷавоб дод: онҳо аз минбар бозиро тамошо доштанд, чун дирӯз дар тамрин назархунукӣ карданд. ман онҳоро бо худ овардам, чун осон аст ҷавоб додан ки онҳо рӯи рахти хоб кино тамошо намоянд. онҳо бояд ҷазо бигиранд, гуфтааст Ҷеннаро Гаттузо. Конор Макгрегор ногаҳон дар садри радабандии UFC новбаста аз вазн ва дараҷаҳои дигар қарор гирифт. медонед мавқеи киро гирифтааст? мавқеи Ҳабиб Нурмагомедовро. ин шаби 7 ба 8 ноябри соли ҷорӣ ба вуқӯъ пайваст ва тӯли 1 соат Конор Макгрегор дар мақоми аввал ҷой дошт, то оне ки раҳбарияти ташкилоти размии UFC инро надиданд. хулас маълум гардид ки ин кори ташкилот нест ва дар ин кор гурӯҳи хакерон даст доранд. роҳзанҳои интернет қулфи сомонаи мазкурро шикаста Конорро дар ҷои аввал гузоштанду Ҷон Ҷонсро дар ҷои дуюм ва Ҳабибро дар ҷои сеюм. дар наҳоят имрӯз изҳорот додааст ки ин корро рамзшиканҳои интернет карданд ва дар ин кор ташкилот даст надорад. форварди бошгоҳи Ювентус Пауло Дибала тими мунтахаби Аргентинаро дар бозиҳои дарпешистода кӯмак карда наметавонад. тибқи иттилои саҳифаи расмии мунтахаби Аргентина дар Твиттер, Пауло Дибала дар 2 бозии оянда ба тими мунтахаб даъват карда намешавад. ёдовар мешавем ки форвард дар даври 7 серия А дар дақиқаи 76 бар зидди дастаи Латсио вориди майдон шуда бозии хуб нишон дода натавонист. мунтахаби Аргентина дар доираи бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бо тимҳои миллии Парагвай ва Перу рақобат мекунад.
собиқ футболбози дастаҳои барселона ва анжи Самуэл Ето пас аз садамаи нақлиётӣ дар беморхона бистарӣ шуд. Дар ин бора Мундо Депортиво бо такя ба пойгоҳи иттилоотии BBC навиштааст. Тибқи иттилои манбаъ, автомобили Ето дар яке аз минтақаҳои Камерун ба автобус бархӯрдааст. Расонаҳои хабарии Камерун қайд мекунанд, ки бархӯрд хеле вазнин сурат гирифт. Дар ҷои ҳодиса мошини ёрии таъҷилӣ пайдо шуд ва ба бозигар кӯмаки аввалия расонид. ҳоло дар бораи вазъи саломатии ӯ чизе гуфта нашудааст. аз рӯи маълумотҳои хабаргузориҳо вазъи Ето ҳангоми садама вазнин ба назар мерасид. хушбахтона дар ин ҳодиса ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст ва умедворем, ки нахоҳад шуд. сархати тамоми расонаҳои хабарии варзишии MMA барои имрӯз ин бори дуюм қатъ шудани рақобати Ислом Махачев буд. пӯшида нест, ки баъди рафтани Ҳабиб аз UFC мухлисони Ҳабиб аз Ислом умеди зиёд доранд ва мин баъд барои дастгирии ӯ аз ҷой бармехезанд. Ислом бо Рафаэл дос Аньос қарор буд рӯзи 14 январ дар доираи рақобатҳои UFC Vegas 14 бо ҳам рақобат мекарданд, аммо бо сабабҳои номаълум Ислом Махачев аз ин рақобат даст кашид. то оне ки худи ӯ дар саҳифаи Инстаграм сабабашро нагуфт, дар шабакаҳои иҷтимоӣ суолҳои зиёде ба миён омад. хулас Ислом баъди чанд соат дар Инстаграмаш навишт, ки аз мухлисон хостори онам, ки ором бошанд. сабаби дасткашии ман аз ин рақобат ин аст, ки ҳангоми вазнпартоӣ ман ба мушкилиҳои ҷиддӣ гирифтор шудам, ки ин ба саломатии ман таъсири бад гузошт. системаи иммунии ман заиф шуд ва худро хело беҳолат ҳис кардам. инро онҳое, ки ба ин навъи варзиш сарукор доранд, хуб мефаҳманд. аз ин рӯ ман таваккал накардам, гуфтааст Ислом Махачев. ҳоло барои рақиби Ислом Рафаэл дос Аньос рақиби дигар меҷӯянд. хабари бадтарини имрӯз барои мухлисони Криштиану Роналду. Роналду дар дақиқаи 76 бар зидди Латсио бо сабаби осеб майдонро тарк кард. довар он ҳолатро қоидавайронкунӣ ҳисоб накарда ишора кард, ки бозӣ идома дода шавад. ҳамлагари португалӣ боз якчанд дақиқа бозӣ кард ва билохира дар дақиқаи 76 тарки майдон намуд. ҳангоми тарки майдон Роналду ба Пирло гуфтааст, ки ҳангоми афтидан буҷулаки поям тоб хӯрдааст. баъдан дар нишасти матбуотӣ сармураббии дастаи Туринӣ ин ҷароҳати Роналдуро тасдиқ кард, аммо то кадом дараҷа ҷиддӣ будани онро шаҳр надод. ӯ гуфт, ки ташхиси тиббиро интизор хоҳад шуд. тибқи маълумоти мутахассисони соҳаи тиб, барқароршавии Роналду аз чунин ҷароҳат 3-4 ҳафта давом меёбад. нашавад, ки мо боз аз вохӯрии беҳтарин футболбозони сайёра бенасиб монем. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.